салом дӯстон, Криштиану Роналду акнун дар Манчестер Юнайтед чӣ кор хоҳад кард? Ин суол пас аз омадани Тен Хаг ба даста боз муҳимияти хусаро касб намуд. Ҳарчанд Роналду дар мусоҳибааш пайваста ишора мекунад ки агар Тен Хаг аз бозиаш хушнуд бошад, пас дар МЮ боқӣ мемонад, аммо тарки даста эҳтимоли бузург дорад. Мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, тамошои ҳамаи бозиҳои варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. гап сари он меравад ки стили бозии ӯ умуман ба сабқи Тен Хаг туғрӣ намегирад. Инро коршиносон ишора мекунанд. Дар прессинг ширкат накардани Роналду яке аз факторҳои асосии нолозим будани Криштиану ба мутахассиси нидерландӣ мебошад. Ягона роҳе ки Роналду чеҳраи асосӣ дар Манчестер Юнайтед мешавад он аст ки Тен Хаг бозиро дар гирду атрофи ӯ роҳандозӣ мекунад ва ҳамаи кор бояд барои бозии қуллаи ҳамлагари португалӣ иҷро шавад. Ва аммо боварии кам аст ки Тен Хаг аз фалсафаи худ даст мекашад. ӯ мехоҳад дар Манчестер Юнайтед дастаи Аякси ду кунад. ҷалби Де Йонг инро тасдиқ мекунад. ҳамчунин фаромӯш намекунем ки МЮ дар мавсими навбатӣ дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ нахоҳад кард. Бо назардошти ин ҳолат агенти футболбоз Жорже Мендеш барояш дастаи нав ҷустуҷӯ дорад. гуфта мешавад ки Жозе Маурино Роналдуро ба ҳар роҳ мехоҳад ба дастаи Рома барад. барои римиҳои ин трансфери таърихӣ хоҳад буд, вале инҷо ду мушкилот дида мешавад. Якумаш он ки Рома маоши бозингари португалиро ки 23 миллионро дар як сол ташкил медиҳад дода наметавонад. онҳо бе ҳамин ҳам бо ферплей проблема доранд. думаш он ки Рома ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ширкат нахоҳад варзид. аз ин лиҳоз мондани Криштиану дар Манчестер Юнайтед шояд бештар ба фоидаи кор шавад. Маурино албатта Роналдуро нафари асосӣ дар Рома хоҳад кард, аммо фактори бозӣ накардан дар Лигаи Чемпионҳо Роналдуро ақиб мекашад. як сабаби дигари рафтани Криштиану метавонад андози кишвари Италия бошад. дар Италия нисбат ба дигар мамлакатҳои аврупоӣ дар ин масъала сабукиҳо пешбинӣ шудаанд. ҳамчунин агенти Роналду бо Рома хеле муносибатҳои наздик дорад. маҳз ӯ Руи Патрисио, Сержио Оливейра ва Мауриноро ба Рома бурд. ин ҳам омили дигари пайвастани Роналду ба Рома шуда метавонад. Садио Мане 30 сол дорад. ин футболбоз вақтҳои охир дар сархати хабарҳои варзишӣ қарор дорад. гузариши эҳтимолии ӯ ба дастаи Бавария яке аз мавзӯъҳои асосӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз мо аз ин мавзӯъ андаке дуртар мероем ва дар бораи зиндагии оилавии футболбози сенегалӣ суҳбат хоҳем кард. ӯ то ҳол зан нагирифтааст. Садио Мане пайрави ислом аст. ӯро дар клубҳо, шабнишинҳо ва дигар маконҳои дилхушӣ намебинанд. Мане аз чунин маконҳо дурӣ меҷӯяд. ҳамчунин новобаста ба пули хубе ки ӯ кор мекунад ҳаёти хоксоронаро пеш мебарад. ҳамчунин Мане пайваста ба зодгоҳаш кӯмак мерасонад. дар мавзӯи зангирӣ ҳам Мане талабҳои хеле сода дорад. бисёре аз духтарон ба ман менависанд ки чаро ҳоло ман зан нагирифтаам. мехоҳам ба ҳамагон ишора кунам ки вақтро беҳуда сарф накунанд. духтаре ки зани ман мешавад ва ман ҳаёти оилавиамро бо ӯ пеш мебарам, дар шабакаҳои иҷтимоӣ нахоҳад нишаст. ҳамчунин ӯ бояд худои якаву ягонаро парастиш кунад, ишора кард ҳамлагари сенегалӣ. дӯстон, канали Ютка Геймс аллакай барои шумо ставкаҳои ройгон омода кардааст. дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. мехоҳам ҳаминро қайд кунам ки аз рӯи ставкаҳои пешниҳод карда онҳо нафарони зиёд маблағи худро 2 баробар бештар карданд. яъне агар шумо дар кисаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои 2 баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои Утка Геймс такя кунед. бачаҳо аз Утка Геймс дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. ссилкаи телеграм канали Ютка Геймс дар описанияи ин видео. дароед ва пул кор кунед. Бернардо Силва дар бораи ояндаи худ андеша дорад. футболбози португалӣ метавонад корномаашро дар дастаи Барселона идома диҳад. бозингари хатти нимҳимоя яке аз беҳтарин футболбозони Манчестер Сити мебошад ва сатҳи бозиаш имсол боз беҳтар шуд. ӯ дар ҳайати шаҳриё бозии барқарор ва устувор нишон дод. барои ҳамин ҳам яке аз он нафароне ки зидди рафтани ӯ аз дастаи Манчестер Сити ҳастанд, сармураббии ин тим Хосеп Гвардиола ба ҳисоб меравад. ӯ ба Бернардо Силва вақти бозии зиёд медиҳад ва аз бозиаш розӣ аст, аммо тибқи
маълумотҳо худи бозингари португалӣ хоҳиши рафтан дорад. Байни Бернардо Силва ва Манчестер Сити ягон нофаҳмӣ вуҷуд надорад. Гап танҳо сари он меравад ки дар вақти коронавирус ва пандемия Бернардо Силва ба хулосае омад ки бояд аз Англия равад. Барои гузариши ӯ ба дастаи Барселона хави ҳавасманд аст. Маъз ӯ мехоҳад Силваро дар сафи бачаҳои худ бинад. Бо назардошти таваҷҷӯҳи хеле зиёди Манчестер Юнайтед ба Фрэнки де Йонг эҳтимоли ин трансфер бештар мешавад. Агар де Йонг шомили англисо шавад, пас хави бо ин маблағ Бернардо Силваро мехарад. Манчестер Сити ҳам барои нимҳимоятгари португалӣ 80 миллион ҷамъи 20 миллион бонусо талаб хоҳад кард. Атрофиёни Силва ба Манчестер Сити розигиашонро барои гуфтушунидҳо бо дастаҳои дигар доданд. То ҳамин дам ягон пешниҳоди конкретӣ аз ҷониби Барса дида намешавад ва ҳамаи ин танҳо дар сатҳи овозҳои занакҳои лаби об мебошад, аммо ҳамааш аз замин сар мешавад. То он даме ки Садио Мане дар зодгоҳаш дар лои қум бо ҳамдиягонаш бозӣ мекунад, дар Аврупо корҳо атрофи трансфераш ба Бавария ҳалли худро пайдо карданд. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки трансфери Мане ба клуби Бавария кори тахшуда аст. Пас аз ҳамаи ин хабарҳо директори варзишии дастаи Бавария Ҳасан Салихамидич гузариши Манеро тасдиқ кард. Бале, Садио Мане ба дастаи мо пайваст мешавад, гуфт Салихамидич ба яке аз телевизионҳои кишвари Олмон. Садио Мане баъд аз финали Лигаи Чемпионҳо ба чунин хулоса омадааст. Ливерпул ҳам пешниҳоди Баварияро қабул кард. гап сари он меравад ки Мане қарори худро ба Ливерпул бо як эҳтироми хоса баён намуд. ҷонибҳо ба хулосае омаданд ки эҳтироми ҳамдигариро ба ҷо орам ва дастаи кишвари Англия ҳам садди роҳи Мане нашуд. гуфта мешавад ки нархи гузариши Садио Мане ба дастаи Бавария 32 миллион евро ҷамъи 9 миллион бонусҳоро ташкил хоҳад дод. муоинаи тиббии Садио Мане дертар хоҳад гузашт. дар бораи нархи арзони Мане ҳайрон нашавед. ҳамлагари сенегалӣ бо Ливерпул як соли дигар шартномаи ҳамкорӣ дошт. аз ин лиҳоз нархаш поин фаромад. ба ҳамин тамом вор дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.